ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз боз дар имзои навор якчанал мошинои нав рӯӣ кардам, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаҳо, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама шумо метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзои навор чӣ мошин рӯй кардан, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, Toyota Axio фурӯшӣ бо нархи арзон срочно. Daewoo Nexi солои нав. ва аста яктада маҳсулотҳои фурӯшӣ, насос, мисол шланг, самбуфер, мисол велосипед, телефони хечиҳо, дӯстони азиз аста бензинпилаву аробаву амхечиҳо. ва аста боз мошиное ки арзон аста срочно. хоб ҳастай Opel Astra дар кузови караван. ВАЗ 2106 бо нархи арзон. Opel караван. Аста трактори фурӯшӣ бо комбайнаш. Opel Vectra A астай. Гурзавои газел астай. Hyundai Avanta. ВАЗ 21014. ва аста Toyota Axio ва мошини аз территорияи Россия ва аз Тоҷикистон нархҳои арзон катӣ. ва курси имзо бошад 126 сомону 50 дирҳам. Навора сар мекунем, марамат рафтем. мегзарем ба аввалин эълони имрӯза. дӯстони азиз, якчанд навъ техникаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки бо нархи арзон, якчанд маҳсулотҳо барои хона бо нархҳои арзон ҳамаашон номбар карда метиҳем. ҳастай насоси фурӯшӣ бо нархи 600 сомон, дӯстони азиз, бо ягон сом арзон мешавад. ҳастай шланги фурӯшӣ бо нархи 400 сомон шлангош. ва ҳастай дутаи дигар самбуфери калон ҳастанд ки бо нархи 800 сомоне ки наванд. дутаи дигар самбуфер бо нархи 800 сомон дута аст, дӯстони азиз, бо ягон сом муомила мешавад. ва яктаги ҳастай самбуфери майдак бо нархи 150 сомон. ва дӯстони яктаги ҳастай велосипеди фурӯшӣ ҳастанд ки бо нархи 700 сомон. бо агар хоҳед наздика бошед доставка мекунанд срочно. яктаги ҳастай телефони Redmi 12 бо памяти 256 кати бо нархи 2200 сомон ки навад, дӯстони азиз, бо хайр маълумотша мегирен. ва ҳастай повербанки фурӯшӣ бо нархи 400 сомон. ҳастай бензинпила бо нархи 400 сомон, дӯстони азиз. ҳастай повербанк 400 сомон ва ҳастай бензинпила 400 сомон. ва яктаги ҳастай аробаи мисол намхели дастаки як калисоа бо нархи 400 сомон ва яшам нав ҳастай. ва дӯстони азиз, дутаи дигар бочка ҳастанд ки бо нархи 550 сомон ки дутай адени фони якҷоя мехаринша. як донаш 550 сомон бочкаи хеле калонтарако, дӯстони азиз. хоб инам чиз ҳамаашон фурӯшӣ ҳастай, мақсад комплект хоин якҷоя хеле шумо мақбул ҳастай. ин адресашон қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дӯстони азиз. дута рақамҳои телефони яктагаш рақамҳои Россия ва рақамҳои WhatsApp-шон. касе ки мехоҳад бо нархҳои арзон марама шумо занг занем, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд срочно. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастай, дӯстон, срочнаи Daewoo Nexi. соли парившаш 2006 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина гази евро 4 дорад. мотори 1.6 литри простой, коробка ва механика, сайстаи мошин бадарон, зури бадай мошин, девонагӣ бадай. дӯстони азиз, ҳуҷҷат дорад, 7 моҳи дига, утилизатсия кардагӣ ҳастай. 4 баллон, пачка, запаска, дамка ҳамаш комплект ҳаст. хадавои нав кардагӣ тӯбча. хоб алиш намешавад то қад суми холӣ. нархи мошина мега 27000 мегӯем, бо муомила мекунем. мега мошини қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 7 километр. чӣ хеле гуфтум? Daewoo Nexi 2006 сол, бензин газони гази евро 4 дорад. мошинча зури бадай, краскашам светои зур, сайстани зури бад, 27 бо муомила дорад. ҳуҷҷат утил кардагӣ ҳастае. шахсоне ки мехарем марама занг занем, маълумоти пурраша ки ин рақамҳошон ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp доранд. ва касоне ки ҳамхари мошинои фурӯшӣ дорем, хона, замин, квартира хоҳем ки реклама кардам, дар рақамҳои болобуда 20 мақсад ки WhatsApp, имо, мақсад ҳамхел чизо Telegram пайваст дорем. касе ки ягон чизи фурӯш дорад, хоҳад реклама карда, рӯй кунад, реклама мекунем. лайк казем, навора то охираш тамошош кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, Toyota Yaris ҳастанд ки срочно фурӯши хе сайстани шумо намебинед. ин мошини вообще зур ҳастанд, кадоме ки агар ки донад. ин белтане Toyota Yaris аст, зуруш бе перекидка. соли парившаш 2011 сол ҳастае ки американкаи тоза, дӯстони азиз, мошин як дастгаштагаи ай салон, яъне ки аяму мисол ки овардагӣ шуд дар Тоҷикистон як дастгаштагаи астае, бензини холида газ дар кор нест. мотори 1.5 литри экономи 5-6 литр расбора дар 100 км гарант катӣ. коробкаш автоматаи мошин беҳтарин ҳолат аст. танировкаш нав кардагӣ, ҳуҷҷаташ хай кам мондагӣ, дӯстони азиз. кондитсионераш ях кор мекунад бе ягон чи, мошини свежи тоза. утилизатсия кардагӣ, кондитсионер кор мекунад, балону 4 пачкаи нав задагӣ. мотор, коробка, хадавоида беҳтарин гарантия.
монитор Android, задний камера, сигналҳои оригинал аз худаш, системаи музикашам зура, чихӯлҳои навзадагӣ, аккумулятораш пачка, краскаш ягон рӯж кор надора, ягон сарафинам надора. Пӯшидагӣ хай ёда умуман намешавад, пӯшидагӣ ё намешавад. Дӯстони азиз, солҳои навам. Хай мошинша хулоса хуб. Дӯстони азиз, нархи мошина мега 79000 мегем, бисёр не камтар муомила мекунем. Мегӯяд агар ягон мошини мисол ки боли мени бошад, алишам мекунам, болиш сум метиҳем. Агар ки мошинои хеле мисол даврои чине, мошинои боли мени 79000 сомон. Дӯстони азиз, мақсад ки бо ягон сум муомила мешавад. Мошин дар шаҳри Бухтаре, мошини уверия, мошини дастия, фақат барои кор рафта омадан, яъне ки ҳайкадагиан. Кондитсионер, ҳама чизаш кор мекунад. Мошина хай маълума аз қадр қоматаш. Ин ҳами рақамҳои дастия, рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорам. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехарем маромад занг занед. Мегзарем ба чорум великои фурӯшӣ. Дӯстони азиз, великои фурӯшие ки аксия кардагӣ ҳастанд бо нархи арзон ва доставка ба тамоми Тоҷикистон. Великои фурӯшӣ BUI Корея омадагӣ, сайзтариношон зури баданд. Хоб нархошон дӯстони азиз, ҳар як кадомшон дар рӯи сурат, дар рӯи экранашон навистагӣ ҳастай. 500, 600, 300, 700 ҳар хел нархошон мондагианд. Ин велико аз гудакҳои хурд то размери калонҳо одамода ҳастай. Хоб ин чи дӯстони главни доставка мега дорем. Бо худтон маълумотои пурраша мегирем. Дӯстони азиз, аз Корея омадагӣ BUI неки сайзтаринои зурай. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 7 километр. Рақамҳои мегафони дастишон ин кор мекунад. ҳам дар рақамҳошон WhatsApp, Telegram, имо ҳама чи пайваст доранд. Дӯстони азиз, шахсоне ки мисол мехӯрен айму хитоӣ ай ҳар великода, ин ай велико бо мақсад ки корейскиан, мақсад ё бо долга хизматон мекунанд. Хоб кадомтон ки мехарен, қаттишон гап занен, ҳамаша аниқ кунен, шумода роӣ мекунанд. Марама дигар маълумотои пурра ва аниқ аз рақамҳошон. Ва хоҳиш мекунем ки лайкора дӯстони азиз ва навро то охираш тамошо кунем. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, срочнаи Toyota Axio. Соли 26 2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензинаи мотори 1.5 литраи коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстон азиз, нашуд ҳуҷҷат ва усулаш ягон чи гуфтагӣ нест. Кадомтон ки мехарем бо занг занен пурсед. Мошинча мега созаи срочна фурӯхта мешавад бо нархи 76000 сомонӣ аст, бо мақсад ки муомила дорад. Оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволи иловагӣ бошад барои конкретна харидоро, дар рақамҳои поёмдаст ва рақамҳои дастӣ ва рақамҳои WhatsApp-шон марома занг занед, маълумотша гирен. Одамое ки дар навори мо мошини маъқуле ки намеёбед, дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошини ба шумо дар кор аст, мо дар видео омада мошини гуфтагӣ шуморо пешкаш мекунем. Шумо як лайкира занед ва навора дар рафиқотон силкаша подлисаш кунед. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Hyundai Avanta. Соли 26 2009 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензинаи мотори 1.6 литраи коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега солона ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ, 4 балон мега нав. Хоб мотор коробка мега 100%, кондитсионерш мега як кор мекунад. Хоб дӯстони азиз, нархи мошина мега инашам 76 та гуфтесам, боз мақсад муомила мешавад. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошини 76 та боз савдо дорад. Оиди ин мошина шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволи иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг занед. Дӯстони азиз, илтимос мега фақат конкретна харидоро. Илтимос кардан ки беҳуда мега занг занед фақат харидоро. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае грузовой Газель, срочна фурӯшӣ. Соли 26 2004 сол ҳастае ки дӯстони азиз, сайзтаринаш мега созае. Мошин мега дар ҳолати хуби техникае, фақат маълумотои мошини кам аст. Кадомтон ки мехарем бо занг занед пурсед. нархи мошина мега 35000 мегем, бо савдо мегад мекуне. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Дӯстони азиз, камбудиш мегад пачти мегад нестае. ҳай мумкин ягон кор дошта бошад. Хоб ина рақамҳои тестиашон омодагаст. Шахсоне ки мехарем марома занг занед, маълумоти пурраша гирем. Мегзарем ба ҳаштум трактори фурӯшӣ. Трактори фурӯшӣ ҳастае дӯстон, сечарха ҳастае ки трактор бо комбайн, дӯстони азиз, яъне ки трактор комбайн 30000 сомон ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Бухтар. Трактор мега соз аст. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехарем маълумоти пурраша гирем. 30000 сомон мега бо мақсад ки муомила дорад. ина рақамҳои мегафони ҳисобшуд мошини дар трактор дар шаҳри Бухтар. Маълумотош рост дигар кам аст. Кадомтон ки мехарем марома срочна занг занед. Мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, ВАЗ 21014. Соли 26 2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензинаи мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
мошин мега дӯстони азиз 3 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. Утл мега дорад. Мотори агишаши 16. хоб нархи мошин мега 16500 камтар муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дӯстони азиз. шаҳри Кӯлоб 16500 муомила дорад. хай мумкин мошин кам кор дошта бошад. ягон савол дошта бошад, ягон маълумоти иловагӣ, рақамҳои поёмда аст, рақамҳои вавилон манама занг занед. мошинча мошинчаи хуб чӣ хеле ки шумо дар компютер ҳам хеле мошина хоҳиш кардем. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A сай дӯстон ки срочна фурӯшӣ. Соли бори 6-1994 сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега солона ҳуҷҷат дорад. утилизатсия дорад дӯстони азиз. краскаш мега нав, хадавҳои полни соз. хоб хадавош мега полни ай асраҷи мега соҳибшуд. мотор коробка мега сода дӯстони азиз. хоб центразамок ҳамаш кор мекунад дӯстони азиз. мошин 100%. нархи мошина мега 18000 мега муомила мегад мекунем соҳибшуд. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 18000 биё мошина бин мегад арзон мекунем маъқул шидага. рақамошон мега мондагӣ марамат занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Astra F дар кузови караван. соли бори 6-1994 астае ки сӯзишфурӯш газ бензине, мотори 1.6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега созхай мошин кам кор дорад. анихада мегирен. нархи мошин 17000 сомон аст. боз муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 94 сол Opel Caravan бо нархи 17000 муомила дорад. барома дига маълумота гирем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон Opel Astra F дар кузови хетчбек советои British Шампан сайзтани зур срочна. соли бори 6-1997 астае ки сӯзишфурӯш бензина, мотори 1.6 литр, коробка механика, сайзтани мошин мега чотка. мошин мега зур мотор, зур хадавои соз, мошинча мега губкават кардагӣ. документош мега то 2026 утулам дорад. тавирёвкашам дорад дӯстони азиз. хоб нархи мошин дӯстони азиз 45000 сомон аст. боз мақсад муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. 45 та бо муомила дорад дӯстони азиз. марама шахсоне ки мехарем маълумота ки то қасу михолия мега алиш намешавад. ба одамое ки хали мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техника, компания, ягон маҳсулот хоҳем ки реклама кардан, марамат сурат ва маълумота дар рақамҳои болобда 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram рекламада мекунем. хоҳиш ки лайк казанед ва навор дар рафиқотон подписаш кунед. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Opel Astra аст дӯстон ки дар кузови караван универсал светои сафед. соли бори 6-1999 астае ки сӯзишфурӯш газ бензина, мотори 1.6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ. хай якчанд ҳамун ҷош сарапина дорад дӯстони азиз. хай барои худтон бо тайёрш мекунем. нархи мошина мега 45000 мегем бо муомила мекунем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон дӯстони азиз. ҳуҷҷат утул дорад. балонша миёна астае. ҳай мошина камтар бо барои худтон ягон чи мекунем. оиди мошин шумо ягон маълумот ягон саволи иловагӣ дар рақамҳои поёмда аст. мегафон 50 занг занед маълумотша худтон гиред. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 бо нархи арзон срочна чӣ хеле ки дар комментария хоҳиш кардем. ВАЗ 2106 мошини советский молодёжный. соли бори 6 мега 1985 соли аст. мошин 85 сола ки сайстаниш на солои нагинги солои 2000 2003 2002. хоб мотори 1.6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техника дӯстони азиз. мошин соза. хоб номер дорад. мақсад ки балоншам нав аст. дискҳои фасон светои сиёҳ. нархи мошин 5000 сомон. яъне нархи мошин ВАЗ 2106 нархи 5000 сомон. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Хоҷаанди Бостонӣ. мошин мега соз. хоб рақамош монда шахсоне ки дар кӯбш аз ям тараф рафтатонанд мошинчаи хуб нархи арзон кард. марама маълумотша гирем. дӯстон азиз лайкҳо разанед. ин буд навори рӯзаи мо то видеои